салом дӯстони азиз ва подписчикони меҳрубон, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Апаҳои меҳрубон ва хоҳарои меҳрубон, ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо барои комментарҳои хубатон, барои дастгириятон. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва ташаккур мекунам, ки дар ин чанд рӯзе ки мо танҳо будем, ҳамроҳи писарчаам, яъне шавҳарам ба командировка рафта буданд, бо комментарҳои хубатону бо дастгириятон моро хурсанд кардед. Ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. ва имрӯз бошад, дӯстони азиз, мо дар 2 ноябр камтарак командировкаи шавҳарам тӯл кашид. Имрӯз бошад мебиёянд ҳозир мо дар соат 2 абетӣ ва ман бошад аз қафои пухтани хӯроки шом ҳозир бошад, дӯстони азиз, якҷоя хӯроки шом омода мекунем. Иҷода бошад, ман камтарак гӯшти мурға ҳамроҳи якчанд сабзавот дар духовка мемонам. ва дар видеое ки партофта будам, як апамон савол дода буданд, ки шавҳартон дар куҷо кор мекунанд? دادیش اومدن؟ بیت دریتون ها شما دروین مامی درورم بیت نغز اومده؟
боз чӣ мебинем инҷа? Кататса. Шинунамта? Анна. Ин чӣ будаст бинем? Бинем чӣ боша? Нағз шумо чӣ хе? Нағз омадаи раҳбар? Курусу захи. Мансур сахт базма шудтана. Дадеш умад Мансур? Анна дада. Ин сумки дид шумо ёдаш бурумдед. Чанд соат раҳм детон? 4 соат 5 соат? Не? Азона хас рах якним соату? Босо худа рах кам истодем. Ягон чӣ хӯрдетон? Пусан рах донек. Автобус кити рафтаги бем ку? Гӯшт мехӯри чӣ? Не ман намехӯрам. Да ман дӯст аст. Бомаз. Ну та дасти ты бомаза. Ҳавя. Самбуси нағз мебинам. Ана иҷа да дадаш Мансур данам хе пишакча. Бози чо вардианша. Гирён кунам ша? Ана. Алакай да бадаш зада. Мин ним соат бози кар накард ки уже да бадаш зада. Анна мия Мансур худаш карда? Ана пиш пиша бим Мансур пиш пиш. Нарас нарас. Бин там гирён кунам. Ана. Мяу. Уже да бадаш зада бозча. ва ҳаминҷа тамошобиёни азиз навормона ба анҷом мерасонем. Ташаккури зиёд ки бо мо будед то охири навор, моро дастгирӣ мекунед. Боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед ва дар куҷое ки набошед худованди бузург ҳамеша нигаҳбону пушту паноҳатон бошад. То наворҳои дигар хайр.